Ман ба худо гумон кардам, ки ба канали Казан ТЖ эфир кардагиам. Саломи муҷаддад, акай. Ва алайкум ассалом. Хуш омадем, чор нафар шудем. Салому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадем ҳамакаса ба канали Казан ТЖ. Чӣ навигариҳо, акаи Ҳунар? Шукронаи Аллоҳ, ҳама хубай. То ҳол гӯем, кор кардесем, кор кардем гӯем, бо ҳоли краска мекунем, камтар шпаклёвка қоқ шава. Бояд имрӯз деворҳоро краска кунем, девори кухнира. Ҳамин ҷое ки кухни мебиёяд, бояд деворро краска кунем. Фардо иншоаллоҳ кухнира мечаспонам. Барои ҳамин ҳадаф кардистам, ки кухнира краска кунем. Як ду ҷоша штукатур кардем, мазать кардем, аввал камтар қоқ шаванд, шпаклёвкашон кунем, бо баъд краска. Ва алайкум салом, брат. Рашид. Рашид, хуш омадӣ, бародари азиз, хуш омадӣ. Хуш омадем, бародаро, ҳама каса, ҳама каса зиндаву саломат бошед, дӯстои азиз. Миннатдорам, ки дар эфири Казан ТЖ ташриф овардем. Кани дур айватанем куҷо шуда? Авай меомада боша. Ман ҳамон ссылкаи канали авая гуфтам, ман бинам, дар канали авай обуна шудагӣ ҳастам, нестам. Лекин ман канали вай дар обуна шудагӣ ҳастам, ба фикрам. Ина дур айватанем омад, ссылкаи канал тамом, дур айватан. Салому алайкум, акай Баҳодур, хуш омадӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом, дур айватан, хуш омадем. Ссылкаи каналтон монден? Ҳозир ина ман медурам, мебинам, бо нишонтон метем, чи ссылкаи канал. Так, Казан ТЖ эфир. Ина ака чӣ хел дорем? Так, лайк. Дур айватанем дуромадема. Ссылкаи видеош. Ина дур айватан, канали шуморо ман подписаться барвақт кардагиам. Зангулаш қатъияй. Не ки ман ҳе мегӯм, ки ҳамин чанд канал дора охи. Ӯ меоишарам канали шумоай ку? Биги, худуш медрояд. Э, ина номша биги, худуш медрояд. Бале. О. Ӯ меоишадам, ина зангулаш қати подписаться кардагим, 269 подписчик дорӣ. Хайр, ба каналҳои дигаре бози кане, ки дур айватане ҳаминҷа бестен. Агар бародарои азиз, инаминҷа чанд нафаре ҳастен, фақат якум ози дур айватанем ссылкаша, ссылкаи каналша мемонад. Ман ба дигар каналҳо медурам, дастгириш мекунам. Хуб, ба очередь ҳар яктатона медурам, дастгирӣ мекунам. Мешавад, бародарои азиз, розӣ ҳастен? Ҳозир ман номотона мегирем, фақат ҳамин як нафар, як нафар монед, мешавам хелда. Вале, бародари азиз, ҳозир ман шумода клип метем, мода боша админ. Ҳозир мебинам, ман ба канали Ҳунар ва табиат ҳаматона мебинам, бародарои азиз. Так, ина добавить модератор, вали бародари азиз, ина добавить модератор кардам. Иншоаллоҳ, ҳозир дур айватанем ссылкаи каналша мона. Так, ҳозир намонем шумо, бародарои азиз, фақат дур айватане мемона. Ман ба дигар каналҳо медурам, мебинам, ки шудагим ба дигар канал. Ба Ҳунар ва табиат дуромадам, дидум. Зинда бошӣ, бародари азиз. Ҳозир фақат дур айватан, дур айватан мон ссылкаи каналта. Ман аккаунта алиш кунам ҳозир иҷода. Так, медуроем ба дунёи гузарон. Так, Казан ТЖ дуромадем. Дур айватан, ҳаминҷа ди ссылкаи канал тамом. Болода мондагӣ агар ёмша зуд. Ана монда. Так, ина медроем Дурай ватан. Дурай ватанда шудагӣ нестиму Уми Оишада ба фикрам шудагӣ мози Уми Оишаро мебинем. Дурай ватанда шудум ба канали Дунёи гузарон. Ба зангулаш. Так, дальше мерем. Уми Оишада ба фикрам не, Уми Оишадам шудагӣ нестам. Ина Уми Оиша қатирам ба дига каналам шудум. Зангулаш қатӣ. Дальше мерем. Ана кози бояд ба дига канал медурам, фақат ай Дурай ватана дастгирӣ мекунем ба дига, ба ду канали дига бо дальше мерем, бародари азиз. Ё ки ҳами хел ба ҳами канал бо як дигар моне ки вали ссылкаи канал тамом, ман ҳами аккаунт қатиюм, ҳозир биё дурои ҳами як аккаунт қатӣ ҳар якта ҳар яктатона чӣ мекунем? Дастгирӣ мекунем. Дунёи гузарон, кори дунё гузарон, бале. Ина вали ссылкаи каналша монда иншоаллоҳ. Ҳозир медроему ссылкаи канали Валиро хабар мегирем. Мана Вали бародар. Ина Вали бародар 974 подписчик дорӣ. Мана ба канали Дунёи гузарон шудум, бародари азиз, ба зангулаш. Ин каналҳо намегирезанд ягон су, бародари азиз. Ҳами се канал беғарзи ҳунар ва табиат се канали дига дорум. Ягон су намегирезанд. Меша вақтое ки мабодое ки ман ба ӯ аккаунтҳо кор фармудам, наворотона иншоаллоҳ дуромада хабар мегирам. Так, видео дорам, видео партофтесам шуно майда майда. Дальше ки бо кияй даиҷа? Акаи Баҳодур аки, ба фикрам акаи Баҳодур хайкани ҳамон. Сабинка, хуш омадӣ. Апаи азиз, хуш омадӣ, Сабинка. Ина акаи Баҳодур монда ссылкаи каналша, акаи Баҳодурро мебинем. Ба дунёи гузарон ба фикри ина акаи Баҳодур шумо да шудагиам. Так, дальше бо кияй Сабинка кани ссылкаи канал тамом? Ози бест. Ози бест, ман шумо да клитем Сабинка. Фақат хоҳиш мекунам ки ягон хеле баландравӣ, ягон суханҳои чӣ нанависонем, бародарои азиз. Чизои муфид бо ссылка, чизои муфид ссылка мондай. Мана чизои муфида медроем мебинем, а? Чизои муфид ина ман ба ин канал шудагӣ нестам та Дунёи гузарон қатӣ ва 382 та дорем, мана 383 та шудӣ. Зангулаш қатӣ. Бо дальше. Так, дальше. Ки Сабинка ссылкаи канал тамом клик додум тона. Добавить модератор. Кани Сабинка нависон? Не, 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 ман ина дар назар надорам ки Сабинка. Ман ина дар назар надорам. Ман шуморо дар назар надорам. Ҳамиҷа бисёр вақт менависонам, барои ҳамин худ ба худшон ҷанг мешавам. Ман барои ҳамин гуфтесам, ман шуморо дар назар надорам ки шумо мисол имина ман шуморо гуфтесам. Ман блогер нестам. Охи ин қадар эфиро медурои, ин қадар ташриф мебиёрӣ, баъд мисол барои чӣ мисол эфиро медурои, каналта пеш бар охи? Каналта пеш бар, мисол ссылкаи канал тамом, каналта пеш бар кам-кам. Ҳадаи хеле чӣ нашавем, хафа нашавем, бародаро, апо, хоҳаро, ҳадаи хеле чӣ нашавем шумо. Ман барои ҳамин гуфтаестам, ку бисёри эфирода ин ҳами ҳатто ҳами эфир дам ҳами хеле будак, дар ҳами эфири апаи Казан ҳами хеле бугу-бугу мешуданд. Барои ҳамин ман гуфтам ки мисоли дигартон қатӣ бо ягон баландравӣ накунед, бародаро. Так, Сабинка фақат барои савоб дастгирӣ мекунад. Админ брат, нашоти ӯво зиқ наша. Нашоти чиво? Чизои муфид ссылка. Ссылкаи канал тамом, Сабинка? Дар дигар каналҳо мемонӣ ссылкаи каналтаку, чо дар ин канал намемонӣ? Насим Теҷе, хуш омадӣ, бародари азиз. Чизои муфиди ссылкаи чия мондагӣ? Нав подписаться кардам ин каналда ку. Не, ман ҳатто ҳамун комментариҳошона, баъзе бисёртон ҳамин комментариҳотонро намехонам. Ман чиро дар назар дорам, ки мисол медуроянд, якдигаршон қати ҷанг мешаванд, якдигаршонро ҳар чӣ мегӯянд. Барои ҳамин ӯ эфири Казан Теҷидам ҳам хеле шидагӣ буд. Медуроянд, якдигаршон қати ҷанг мешаванд. Ман намедонам, аз чӣ сабаб ҷанг мешаванд. Барои ҳамин ман хотиррасон кардам, ки бо ягон бугу-бугу нашавед, гапҳои баланд баландравӣ накунед, мисол. Так. Насим Теҷе, ман ба дунёи гузарон шумо да шудагӣ будам, бародари азиз. Мана 903 подписчик дорӣ, шудагӣ будам та. Телефони ман мурд ку. Ҳозир телефони ман гирён шава. Дур ай ватанда шудум. Так. Чизои муфид, бародар, ссылкатона навро. Так. И акаи арабмон арабинависида сар кард. Хай, хулоса, бародарои азиз, ман ба канали чӣ медурам? Олами шеърҳо қати медурам. Олами шеърҳо қати медурам, бо дастгиритон мекунам. Казан ТЖ. Якта якта дуроем, бародаро, чи ссылкаҳои каналатонро ятат монем, ятата ки дастгирӣ кардам, бо яти дигар монем. Ки Насим, ссылкаи канал тамом? Так. Олами филм энде ин канали кия? Насим? Канали кия ин, е бача? Салом, ва алайкум ассалом. Принсесса ТЖ, хуш омадем. Так, чизои муфид, ссылкаи канал тамом кунед. Фақат ссылкаи канал, эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ссылкаи канал монед, ссылкаи видео намонед, ки ман эфир баъд мебурам, безеб мешавад коро. Ин комментария барои чӣ манда наомадааста? Чизои муфид медуроем, ссылкаи каналаш. Чизои муфид 383 дошт шуда будӣ, мана 384 ба зангулаш. Так. Дальше бо канали кира? Насима, Насима дуромадем, дидем. Насим, канали дигари там монди бо. Насим, и канал да шудагием ба чи канал қати. 903 подписчик дорем. Так, дальше мерем. Так, Расул не гуфта. Расул, хуш омадӣ. Расул Латифов, хуш омадӣ. Бо кия, бардора, ссылкаи каналтон намонем, ба ин канал дастгиритон кунам. Бо ба дигар канал медурам. Саломат бошен, саломат бошен. Охир мегӯм, шумо да шудагием ина. Насим. Канали шумо да шудагим, се карат шудам инҷа дуромадистам. Расул, агар канал бошад, чӣ, биё, ссылкаи канал тамома, подписаться кунем канал дохил. Ҳар ди каналҳо да, бародари азиз, ба ҳами қувватӣ, ба ҳами чӣ шудум, ба ҳами канал шудум, бародари азиз. Ина охи 97 подписчик дори, бародари азиз, ина зангулаш қати, бин, бовар накунӣ. Дидеси? Ман ба дигар канал медурам, бародаро. Канали дигари қати медурам. Бародарои азиз, ҳаматон як хоҳиш доштум. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар ҳамин канали мо, ба фикрам, диден ё ки надиден, видеои як модара партагем. Ин дуюм маротиба партфесем видеои ҳамин модара. Бародарои азиз, ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар каналотон гирен, ҳамин видеоро паҳн кунем, ки ҳамин модари азиза кӯмак кунанд. Насим, ссылкаи канал тамом мондагиам. Так. Бале. Метавонем, бародаро, ҳамин навора паҳн кунем. Бародарои азиз, ягон кас ба шуморо жалоб намепартояд. Дар кор боша, имо дошта бошем, бародарои азиз, дар имоотон роӣ мекунам, навори тозаша роитон мекунам, гирен, худтон монтаж кунем, партоем. Фақат картаи ҳамун модара монем, ҳамо номери телефони худчай, картаи худчай, сурати ҳам паспорти худчай, сурати картаи худчай. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Насимҷон, ина ман медурам каналтон. Так, ина 97 подписчик дорӣ, 98-ум подписчик, бародари азиз Насимҷон, ба дига каналам. Дальше чизои муфид кани, ссылкаи каналмон. Акаи Ҳунар, дур аз ватанем дамшавем. Кани, дур аз ватанем амон, ссылкаи каналша мешавам ман. Муфид камера кардеста бош будам дар ҷои кор. Хоб. Лола, хуш омаден. Апаи Лола, ссылкаи каналтона монем. Ҳозир ина чӣ мекунем, ки чизои муфид подписаться мекунем каналда. Ина дур аз ватаним 777-та подписчик дора, мана 778 зангулаш қатӣ. Ана дигари каналашда медроем, ӯ меоишадам, ба зангулаш мешем, иншоалло. Ана ӯ меоишадам шудам. Каналҳо ҳуянд, ҷои подписчикошон бовар накунем, дароен, тафтиш кунем, кадоме да подписаться кардам, гуфтум, значит, ман намебурам, ягон вақт намебурам, бародари азиз. Ҳамин каналҳо то вақте гӯем зиндаанд, Ютуб удалитьшон накунад, агар ман ягон чиз намебурам. То вақте зиндаанд ҳамин аккаунт, ҳамин аккаунтҳо мисол истифода бурда мешавад, то ҳамон вақта гӯем дар каналотон ҳастанд. Так, Дилия ТЖ, хуш омадӣ, Дилия ТЖ, ссылкаи канал тамом. Ҷеда ду нафар ссылкаи канал мондан, ҳозир медурам, ки Насимҷон ба ин канал шудагием худуда 903 подписчик ам хел зиёд нашудӣ. Так. Чизои муфид ссылкаи канал мондааст. Мана чизои муфид 384 будӣ, мана 385 шудӣ. Ҳоли ядам пас 385 мешӣ. Так, дальше бо Насим ссылка мондагия, намедонам ссылкаи чӣ мондагия, медроем, мебинем бо. Насимҷон, шудагием 98 подписчик шудагӣ. Так. Ки Дилия ТЖ, ссылкаи каналтона монем. Лола Малинови, ссылкаи каналтона монем, хуш омадем. Насим, дар ин канал шудагим ман. Мана Лола Малинови ссылкаи канал монда. Лола Малинови, 1027 подписчик дори, ба фикрам, ё ки ҳазору, короче, ина пазангулаш. Дальше мерем. Бо кия ссылкаи каналатон моне, бародаро, дастгиритон кунем. Канали навонда. Охир ҳама канали навода ман 20 карат шудам. Мегӯм, ки 98 подписчик дорӣ, ҳоли зиёд нашудӣ. Таки Казан ТЖ куҷо да боша соҳиби канал? Соҳиби канал наомадеса. Ҳозир хабараш кунем, ки дар пахши мустақим шонем. Апаҷон, очаи Лола, хуш омадем. Так, ман ҳозир қудомонро хабар кунам, ки биёянд, иншоаллоҳ, пахши мустақимшон. Так, барои ҳамин беадмини канал гӯем зеб надора эфири кардагӣ мо. Админи канал апаи Казан Тежа. Так, ё Аллоҳи меҳрубон, раҳмат. Ман ҳар рӯз 280 мешам саат. И Ютуб ҳамин хела, Ютуб ҳамин хела. Ина Казан Теҷа вақт Худо ҳамин номуша гирифт, гӯшта каш мекард. Ина Худо пайдо шуд. Хуш омадем. Салом, дӯстон, шукри Худо. Ин стаканои навбудомада, бародари азиз, мо дар ҳамин банка чой мехӯрем, барои ҳамин тахаллусмон банка. Худо ҳозир Худосози нағзи, дударҷон меша, шукронаи Аллоҳ. Ин настоящий Худо, бале, настоящий, оригинал. Алҳамдулиллоҳ, соз, хуб, раҳмат. Шумо ҳам созен, хубен, апай Казан? Дунёи русӣ, хуш омадем, дунёи русӣ. Ман ҳозир ман калидтон метем, ссылкаи каналтонро монед. Акаи Мустафо, хуш омадем. Майлаш, гап нест, акаи Расул. Так, ва алайкум салом, хуш омадӣ ҳама каса. Саломату сарбаланд бошед, зинда бошед. Ҳамин дунёи русӣ ҳамин случайно канали устод набошад? Устод, ҳамин канали шумо чи, а? Салом, хеш. Ҳамин гапҳои ҳавай бурда, ман ба фикрам, канали ҳамин устода ҳамин. Эфиртонро мемонам, рафтан мегирам, мега. Зинда бошен, зинда бошен. Эй дӯстони боимону меҳрабонам, ассаломи иззатшиносу ғамбарору қадрдонам. Так, ассалом, шодам аз дидоратон, аз гул, аз чӣ, аз лутфу аз гуфторатон. Зинда бошӣ. Ин шеър нависонди, чӣ нависонди? Манам алдараш гирдо хондум, боло рафт комментария нависондагӣ. Бале, ман ҳастам. Устодатон. Не, ман дунёи забонҳо. Не, ман устодамонро мешиносуму дунёи забонҳоро намешиносум, бовар кунед-а. Ман устодмонро мешиносум, лекин. Анакем дунёи забонҳоро намешиносум. Канали кӣ боша? Дунёи забонҳо намедонӣ канали кия? Канали устодмоная? Канали устода. Зинда бошӣ, устод. Алҳамдулиллоҳ, хубам, ташаккур. Хубен шумо? Хушҳоли мо хеле? Хушҳолии мо ҳаст, иншааллоҳ, бародар муфидтар. И бародармон ки Рустами Бакриддин пахши мустақим биромадайку. Чё-то надромадеса пахши мустақим. Часпидеста эфириш. Мо хубем, апаи Лола. Так, дальше. Алҳамдулиллоҳ, хубам, ташаккур. Апаҷон, шумо созен, хубен, иншоаллоҳ. Чӣ ҳол доред, апаҷон? Дилия ТЖ. Сухан сар мешавад аз гаҳвора. Ватан сар мешавад аз гаҳвора. Шири поку аз пистони модар. Ба як мард 40 занак кам. Э, рӯта сиё, рӯта сиё. Бо дальше ба нависонда ки э 40 ҳунар кама. Дар акаи ҳунар. Каналтон тамом шуд? Ман ҳамин се канал дорум, тамом. Конечно, тамом шуд. Се канал беғарзи ҳунар ва табиат, се канали дигар тамом. Ёқубҷон ТЖ, бародари азиз, Сабинка омодагӣ буд. Омодагӣ буд. Бо рафта. Мардум як чӣ пурсам аз Ютуб, чӣ ба видеора удалить карда намеша, ай шумо қатъи так, ай шумо ҳамин хел. Ман дирӯз ки Дилия ТЖ, дирӯз канали ман ҳамхелӣ шудагӣ буд, лекин боз соз шуда. Дирӯз ҳамин хел шуда буд, боз соз шуда. Удалить карда мешавад, фақат телефонта перезагрузка кун, баъд гашта дуро, баъд соз мешавад. Сабр мегӯяд, ки акаи Муфид созен, хубен. Так. Даш Казан теҷа нависонда, ки ачаи Лолаҷон. Так, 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 так. Механдонӣ, ҳа, гуфта. Ай ростӣ худатон, худатон нависонда, худатон. Так, дальше. Админ, ту чӣ хӯрдеста? Акаи Баҳодур, нахӯдҷӯшак хӯрдестам, ростига. Нахӯдҷӯшак, нахӯдҷӯшак. Мана. Нихта дидӣ, нихт? Нахӯдҷӯшака хулоса ҳами саҳар хозяйка чӣ кард? Ҷӯшондак, намакш кард, дар болош просто тушёнкаи ҳами ҳалоли аспира гирифтем, алдара шиш кардем, авая майда майда хӯрдестам. Сабр мегӯяд, ки ба шинос мекунум, илтимос, нависем. Имрон, хуш омадӣ. Салому алайкум, апаҷони Казан, акаи админ, хуб ҳастен, ки иншоалло, шукронаи Аллоҳ. Ва алайкум салом, хуш омадӣ, бародари азиз. Ношукрӣ шава, Ёқуб, пагоҳда занг мумкин, занг ош кадом, ош кадом да даруни гӯшт. 3 кг, 3 килограмм ош кардум дар даруни гӯшт, фаҳмон. Насиб нависонда, ки айма қариб аз ма қариб як ҳафта так мешавад, просмотри ма намеҷунба, аз видео зиёд мешавад, да он канале зиёд намешавад. Так. Як ҳадиси саҳеҳ омадааст, ки Умари Сақафӣ рӯзе пеши Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам шикоят мекунад аз бемориаш. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам так барояш мефармояд, ки давомашам мехонем, оли менависам. Гап нест, худо эфира ҳозир як соат шава, иншоаллоҳ. Вақте ки эфира қатъ кунам, худо хоҳ, баъдан баъд чӣ мекунем? Эфирро медурам, маҳкам мекунем. Имрон мегӯяд, ки ҳамакаса мантухӯрӣ биёем. Акаи админ, бо омадам. Дидесамтона, ки омадем, зинда бошед. Ман намедонам, салом додем, надодем, ки ба ҳар ҳол ман ҳамин хотиррасон кардам, ки хулоса ба якдигартон ҷанг нашавем. Барои ҳамин шинохт иштиҳои таом. Раҳмати калон, миннатдорам, зинда бошед, раҳмати калон. Шайхпурдил, хуш омадед. Бародаро, ҳаматон хоҳиш мекунам, ки дар ҳамин канали мо як видеои, як навори як модари азиз партофта шудагӣ ҳастай. Рақамҳои телефон ҳамун модара аз худ шай. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародарои азиз, видеоро скачать кунед, дар каналҳотон партоед. Нафарое ки имо дошта бошед, ман ҳатто видеои тозаша мепартомтона. Бародарои азиз, дар каналҳотон партоед, то ин модари азиза дастгирӣ кунанд. Ин модари азиз, бо ҳамун наворо дуроен, гӯш кунед, пойҳошон, як пойшон бисёр мелангонашону пояшо бояд ҷарроҳӣ кунанд. Барои ҳамин маблағи ҳамун муайян карда шудае ҳаста, ҳамун маблағ ҷамъ нашудааст, бародарои азиз. Барои ҳамин модари азиза кӯмак кардан дар кора, ки мо фарзандо ҳамин модарро агар дастгирӣ накунем, кӣ дастгирӣ мекунад? 9 сол пеш Фарзанди азизша, фарзанди 30-солаша ё ки 31 ё ки 32-солаша аз даст додагӣ аст ин модар. Барои ҳамин биёед, ҳама каса ҳамин навори ҳамин модара, ҳатто блогер ҳам набошед, дар имо, Ватсап, Фейсбук, Инстаграм, ҳатто ҳамо камтаракша, мисол, скачать кунен, гирен, поделиться кунен, то ҳамин модара кӯмак кунанд, иншоалло, бисёр хуб мешавад. Вале мо наворша партагием, канали Саидмурод ТВ да партагиему, канали худам да партагием, бо канали Чил Ҳунардам бояд буроя, вале ба фикрам, партагӣ неста. Так, ман овози ҳамон модара занг мезанам. Ғотӣ дар телефонам пул партум, гуфтию гапҳо фаромӯш кардам, ки занг занам, пурсумша, ки ягон, гӯем, ягон результат ҳаста ё ки неста. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Созем, модари азиз? Шукронаи Аллоҳ, алҳамдулилло. Шумо созен, модари азиз? Шукронаи Аллоҳ, саломатитон хуба? Модари азиз, навортонро аллакай партофтем, ози дар ду канал партофта шудагӣ ҳаста, иншоаллоҳ. Ягон натиҷае ҳастай? Кӯмак кардеста ягон кас? Дар телефонтон сообщение омадеста? Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, модари азиз, кӯшиш мекунем, ки наворҳо, навора паҳн мекунем, иншоаллоҳ, бародаро кӯмак мекунанд, иншоаллоҳ, маблағе ки, мисол, барои шумо зарур аст, ҷамъ мекунем, иншоаллоҳ, ба кӯмаки бародаро, иншоаллоҳ, ҷарроҳии поятонро мекунем, мегирем, иншоаллоҳ, модари азиз. Ҳа, иншоаллоҳ, модари азиз, иншоаллоҳ, ҳамаш хуб меша, Худованд нигаҳбонтон боша. Натиҷа ҳаста ёхи, мисол, ози ака нав началаша, ин саршавишай, кӯмак кардесиян, омадесаян смс ай да картатон? Модарҷон, и хел меша, нигоҳ кунем, ки шумо да аз канали Ормони дилҳо. Фаҳмо. Шумо да, мисол, барои боварӣ кардан шумо да, иншоаллоҳ, баъзешон мумкин занг зананд барои боварӣ кардан, ки оё шумо ҳастен ё ки нестен. Ҳозир дар ин шабакаҳо фиребкорҳо бисёр шудагианд, модари азиз. Барои ҳамин, ҳамин сабаб мо шуморо, мисол, аз шумо хоҳиш кардем, ки шумо чӣ кунед, модари азиз, картаи худтона, мисол, сурати паспортона равон кунед, мисол, навортона, мисол, картаи худтона. Бале, модари азиз, бале. Нафаҳмидам. Гӯш каресам, модарҷон. Ҳо, ҳама суратотона мисол мондагем, сурати паспортона мондагем, сурати картатона мондагем, видеое ки мисол навор гирифтагӣ, гап задагем, вая мондагем, модари азиз. Лекин рақамҳои Сбербанки ҷиянатона намондем, модари азиз. Ҳамин сабаб мисол бисёри бародаро шояд мисол ҳаста ихе дар чишон мебиёд, дар ақлшон мебиёяд, ки ягон нафари дига набошад. Барои ҳамин фақат картаи шуморо мондем, телефони шуморо мондем, ки шуморо занг зананд, бовар кунанд, иншоалло, баъд кӯмак кунанд. Ай ин хел баъзешон мисол бовар намекунанд. Ай картаи ҷиянатона 16 000 русӣ ҷамъ шуда буд. Фаҳмо. Хай, иншоаллоҳ, зарра зарра ҷамъ шавад, мегӯянд, оқибат дарё шавад. Иншоаллоҳ, ҳамаш хуб мешавад, модари азиз. Модари азиз, ҳама қадар чанд караши уже се маротиб ё чор маротиб шуд қатитон суҳбат мекунам. Ҳамин қашид намепурсем, ки мисол аз кадом шаҳри мисол Тоҷикистонӣ. Не, мегӯм, шумо аз кадом шаҳри мисол ҳами аз Хуҷанд, а? Исфара, а? Фаҳмо, модари азиз, фаҳмо. Ман аз Ваҳдатум, модари азиз, аз Ваҳдатум, бале. Дар шаҳри Краснодар, модари азиз, кор мекунем. Мисол аз Ваҳдат ки ҳастем, Краснодар Ваҳдат нависондагем, барои ҳамин. Раҳмати калон, модари азиз, раҳмати калон. Зинда боше, модари азиз, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, бародароро мисол гап мезанем, то дар каналҳои худшонам гузоранд, то шуморо иншоаллоҳ кӯмак. Иншоаллоҳ, мардуми тоҷики мо дилсӯз аст, баномус аст, иншоаллоҳ, шумо модарҳоро кӯмак мекунанд, иншоаллоҳ, модари азиз. Хай, худо ҳофиз, модари азиз, дар амони Аллоҳ бошен, Худованд нигаҳбонатон бошад. Майлиш, майлиш, модари азиз. Бахшиш, бародарои азиз, камтар телефону мехе звукуш безебай, ки овозош хеле гӯем ғуғғу карда омад. Овозои модари азиза фаҳмиден соз ё ки нафаҳмиден, намедонам. Ай ҳаматон, бародарои азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар каналҳотон ҳамун навори ҳамун модарро гирен, паҳн кунен, ҳамин модари азиза кӯмак кунанд. Бовар кунен, бародарои азиз, ҳатто ман соати 2 шав, 3 шав да занги задагӣ будам, хов неста ин модари азиз. Мегӯм, чува хов неста, ҳамин занги задам, бардоштак, ҳамин як гудок рафт, бардоштак моментала. Гуфтум, модари азиз, бо бовар кунен, дар ин соати 2 шав ё ки 3 шав ман шуморо бедор кардам. Мега, ки бача, ман хов нестам, мега. Ман шави роз, мега, пом месӯзад. Барои ҳамин, бародарои азиз, дар каналҳотон илтимос паҳнш кунен ҳамин видеои ҳамин модара, ки то ҳамин модара дастгирӣ кунанд. Худо ҳами номрай ҳами модарай. Ҳамин номере ки охириш 93 ҳай, дар канали ман мондага видеои охиронро нигоҳ кунен, охири номераш 93, ҳозир рақамҳоша гап мезанам. Картаи Душанбе Сити дора. Картаи Душанбе Сити дора, чиз дар Сбербанк медураи, зарубежда осонай перевод кардани вай. Рақамҳои ин модари азиз плюс 992 918 96 16 93. 96 16 93 918. Судайс, не, ман надорам. Так, худо номероша Судайса бите. Бародар Судайс, рақамҳои ина модара гап мезанам. Плюс 992 нависон, 918 96 96 нависонди, 16 93, 96 16 93. 918 96 16 93. Бале, бале, бародари азиз, дар ана ҳамин картаи ҳамин модар Душанбе Сити кушодагиай. Гап нест, зинда бошӣ. Плюс 992, плюс 918 не, ин рақамҳои Тоҷикистон ай, бародари азиз. Ин модар Азизфара ҳастай. На, пурсидумша ман се маротиб ёки чор маротиб, агар хато накунам, мумкин ин панҷум маротиб боша, ман қатъи модар суҳбат кардастам. Ин дуюм маротиба, мисол, ман дар пахши мустақим қатъи модар суҳбат кардастам. Ду маротиба ё се маротибаи дигар фақат гӯем бепахши мустақим қатъи модар суҳбат кардем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки чени имкониятон, бародарои азиз, ин модари азиза кӯмак кунед. Наворҳоша, наворе ки партофтагием, гирем, паҳн кунед, бисёр хуб мешавад. Так, бародаро, дар ҳамин ҷа ду тарелкада, гӯем, як тарелкада хомшӯрбо буд, як тарелкаи дигара нахӯдушак. Ҳама хеле гавзада гавзада хӯрдам, як чиғот нав нигоҳ дорам, тарелкаҳо ҳардуш холианд. Чиғоти хӯрдам, ин хӯрокаман аллакай уже чӣ кардам. Та плюс 992 назадум, уҷа мебурора ҳозир. Ба ҳар ҳол, ба ҳар ҳол, хай, кодша бояд дони, бародари азиз. Видео дар кадом канал, ака? Видео канали Ҳунар ва табиата ҳастай, канали Ҳунар ва табиата. Ино ман ҳозир медурам, ссылкаи ҳамун видеоро дар кор шава мемонам. Ино ҳозир бест, ман ссылкаи ҳамун видеоро, бародарои азиз, мемонам. Агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. Агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. Агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. Зинда бошед, модарои азиз. Муҳаммад 02, хуш омадӣ, бародари азиз. 11-ум лайк. Салом алайкум ба ҳама. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Ма паридум, паноҳи Аллоҳ бошем. Чени қувватум мепартом, иншоалло. Ба гап нест, Судайс, бародари азиз, миннатдорем, миннатдорем, бародари азиз. Ҳамин, бародарои азиз, нафарҳое ки ҳамин конкурс билет мегирен, дар конкурс бозӣ мекунен, ина, бародарои азиз, конкурс як нафара буроен, ҳадди ақал агар 1 рублам партоен ку, 1 рубли шумо иншоаллоҳ ҳамун модарда, ҳамун 1 рубли шуморам зарур аст. Ҳамун 1 рубли, агар 1 миллион одам 1 рубли агар партояд, 1 миллион рубле ҷамъ мешавад, бародари азиз. 1 миллион одам 1 миллион рубле ҷамъ мешавад. Бале, ака. Ҳозир ман ссылкаи ҳамон видеоро медурам, мемонам, иншоалло. Дар канали Саидмурод ТВрам ҳастай, бародари азиз. Мисол, кай вақте ки, мисол, навора партофтен, рақами телефони ҳамин модара ки монден, дигар рақам намонед, бародари азиз, фақат рақами ҳамин телефони модар. Мо, мисол, дар сбори пешинамон буд, рақами телефони ҳамин модар буду рақами Сбербанки ҷиянашон буд. Барои ҳамин бародаро аз мо хоҳиш карданд, ки рақами телефони ҳамин модара монем, ҳаминаш кифоя аст, кӯмак мекардагиш, иншоаллоҳ, кӯмак мекунад. Барои ҳамин мо дар ин наворш фақат рақами телефони ҳамин модара мондем, ки именно дар худи ҳамин модар партоянд. Аз ҳамин худи ҳамин модар, иншоалло, гӯем, отчёти ҳамина, натиҷаи ҳамина, иншоалло, модар худаш ҳамаша ҳисоб карда чӣ мекунад. Ссылкаша парто. Ҳозир ина ман дуромадам. Худи модар, иншоалло, вақте ки навор партофтен, гап занем, ки натиҷаи ҳамин, натиҷаи, гӯем, агар фақат монен рақамҳои ҳамин модара, бародарои азиз, ки ин кори шӯхӣ неста, ин кори чӣ неста. Хоҳиш мекунем, ки фақат рақами ҳамин модара монен, рақамҳои карташа дар видео ҳаста, скачать мекунем. Ина ман ҳозир поделиться кунам чиша. Баъд натиҷаи ҳамина аз канали ман, аз канали Саидмурод ТВ расонда мешавад ба ҳаматон, бародарои азиз. Баъд натиҷаша, мисол, чанд қа маблағи муайян, бародарои азиз, инҷада пули камакак дар кор неста. Ҳоли нав 10 000 сомон ё ки 11 000 сомон ҷамъ шудагиа ай наворои пешинааш. Анаку ҳоли 30 000 сомони дига ҷамъ кардан дар коре, ки барои и ҷарроҳии пои ин модар, бародарои азиз, 40 000 сомонӣ гуфтагиан ин модара. Барои ҳамин ин маблағ бояд ҷамъ карда шавад, то ҳами пои ҳамин модар ҷарроҳӣ карда шавад. Мо фарзандони ин модаро қаноти ин модара нагирем, кӣ мегиранд, бародарои азиз? Модаре ки моро шир доду, калон карду, адаб доду, гӯем, ба воя расонду, мо қаноти ин модар нашавем, кӣ мешавад, бародарои азиз? Модаре ки ин модар фарзанди худшо аз даст додагӣ аст, фарзанди 30-солаша аз даст додагӣ ҳаст, мо дастгири ин модар нашавем, кӣ дастгири ин модар мешавад, бародарои азиз? Мо, бародарои азиз, як ҷомон дар кина ё ки як хоре дар помон хала, вой очаҷон мегӯем, вой очаҷон мегӯем. Агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад, агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. Бародаро, шумо ҳамеша дар назар гирифтагӣ, ақида кардагин, ягон ҷотон дард куна, фардо субҳ ё ки як рӯз пас, ё ки 2 рӯз пас, ё ки ҳамун шаб модарат зангат мезана, мега ки, мепурса, аҳволпурсид мекуна, ки бачаам, чӣ хеле созӣ, мисол, ё ки духтарҷонум, чӣ хеле созӣ, ё ки дар хобум дуромадӣ, ё ки як ҳиссиёте дар ҳамун модар мерава, ки як ҷои шумо, бародарои азиз, дард кардеста. Агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад, агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. Барои ҳамин, бародарои азиз, кӯшиш кунем, ки мо модарҳоро хору зор намонем, бародарои азиз. Кӯшиш кунем, ҳатто як рублирам партоем, бародарои азиз, барои ин модар бисёр хуб мешавад, бародарои азиз. Так, копировать ссылку. Ина ман ҳозир ссылкаи ҳамун видеоро мемонам, дароин, иншоалло. Так, Казан ТЖ дар инҷа эфираш, ана Казан ТЖ. Ака, бале, рост, фақат модар тура нағз медидай. Бале. Ина вставить, ин ҳамин ссылкаи ҳамун видеоай. Ин ҳамин ссылкаи ҳамин видео, метавонед ҳамин видеоро скачать кунед. Нафарое ки имо дорен, дар канал, дар чи имо дорен, ман метавонам дар Казан ТЖ партом. Агар зан бошен, ман дар канал ТЖ мепартом, Казан ТЖ дар имоҳои шумо мепартояд. Занҳо, агар дар каналотон хоҳиши партофтан дошта бошен, видеои тозаша мепартом, худтон, гӯем, гап занен, аз давомаш худтон гап занен, баъд партоен каналатонда. Мардҳо, аз мардҳо, агар мисол имо дошта бошен ё ки ватсап дошта бошен, ман метавонам дар имо ё ки ватсапи шумо навори ҳамин модара партом дар каналҳотон, бародарои азиз, паҳн кунен, ҳамин модара кӯмак кунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунем. Манам Дилия ТЖ. Так, Ҳабиба, Ҳабиба, хуш омадем. Муҳаммад 02, ҳамин рақамҳода ман шумода чӣ кунам? Биё Муҳаммад нолду ихе мекунем, бардори азиз. Ман дар мушкила, ман дар пахши мустақимам. Рақамҳои мана нависонед, бардори азиз. Шумо дар ватсапи ман нависонед, ман дар шумо наворро роӣ кунам. Навор тайёр, рақами картаи модар монда шудагӣ ҳастай, бардори азиз. Рақами телефони модар монда шудагӣ аст, рақами телефонашу рақами карташ ҳамаш ҳаст, дар ҳамон карташ привязана. Фақат шумо гап мезанед, монтаж мекунед, гап мезанед, мепартоед каналтонда, тамом. Ягон кас жалоб гуфтанӣ гап, ягон нарушение парушение роӣ намекунадтона, бардори азиз. Майли, ака, нависонед номерои мана: 938, +7 938 415 32 18. Ку ҳамун ссылка номери карта дорам. Ссылкаи чира мегӯем ки, Ҳабиба, Ҳабиба? Ун ҳамун ссылкаи ҳамун видео дуромадем. Ман ҳами ҳунар ва табиат нав ссылкаи ҳамун видеоро мондак. Барои чӣ намедуроям? Так. Агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. Агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. Так, поделиться. Ина ман ҳозир рақамҳоро менависонам. Так, +7 938 415 32 18. Ина рақамҳои ман, бардори азиз. Кадометон дар видео дар корай, дар ватсаптон равон мекунам. Ҳамин модари азиза кӯмак кунед. Ҳозир, Ҳабиба, Ҳабиба, чӣ мекунам? Ссылкаи ҳамун видеоро мемонам, вставить. Ина ссылкаи ҳамун видео некем, чота ман ссылкаи ҳамун видеоро мемонам, намедурояд аз ссылкаи видео. Кани шумоам як тадами ссылкаи видео дуроем. Барои чӣ ин хел шуда бошад? Ман худам меём дар кадом канал? Ай канали ҳунар ва табиат. Дар ина канали ман, ҳаминҷо ҳунар ва табиатай. Ман ссылкаи канали худ мавози монум. Хай, видеоро метавонед смело скачать кунед, бе ягон гӯем, бе ташвиш скачать кунед, ягон кас шуморо жалоб намепартояд, бардори азиз. Так, поделиться. Так. Ҳамира мегӯем. Так, ин ҳами ссылкаро ҳозир бе ман худман бинам, ссылкае ки Сабинка мондагӣ ҳастай, ман кани даром. Чотаи телефони ман бисёр заикать карда, худо ку бин, тонистам монда. Чира дар назар дорем, худо? А, ссылкара мондагӣ. Ҳозир бестем. О, анамин видеоя, бародарои азиз. Эҳе, и чӣ гап шуд бо иҷода, ки муҳоҷирбача мегӯӣ, ки ҳамин Ҳабиба, Ҳабиба намерасид ҳаминҷода. Чо кар бо? Ту хап, муҳоҷирбача. Так, хуш омадед ҳама каса, дӯстои азиз. Иҷода Даврон Шарипов нависонда, ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародари азиз. Мо хеле миннатдорем аз канали шумо ва аз канали Казан ТЖ. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Хело ёрдамҳои хуб мекунед ба бандаҳои Аллоҳ. Иншоаллоҳ, ёрдами худро мерасонед. Так, зинда бошӣ, бародари азиз. Ҳамин чизе ҳамин дасти мо биёяд, бародари азиз, бовар кунед, мо дареғ намедорем. Мо ҳамин вақте ки як кореро тасмим гирифтем, кӯшиш анаки мега, ки админ, ту шайтонӣ. Ёқубҷон ТЖ, барои чӣ ман шайтон будам? Ба чӣ мақсад ман шайтон будам? Бародари азиз, кани манда гап занед. Кани ҳамин гапи гуфтагита чӣ кун, гап зан, ҳамин гапи гуфтагита аниқ кун, ки барои чӣ ман шайтонам, бародари азиз, барои чӣ? Ба чӣ мақсад ҳамин гапа гуфтаестӣ? Ба чӣ мақсад ин ба чӣ мақсад нависондӣ? Ман, бародарои азиз, ягонтаи шуморо фиребе кардагӣ ҳастам, ягонтаи шуморо фиреб кардам, ки так, худо, ин Даврон Шарипов додармай. Гап нестай, миннатдорем аз додартон, саломат бошем. Кани, бародар Ёқубҷон ТЖ, ба чӣ мақсад мегӯӣ, ки ту шайтонӣ? Ман шайтонуму, ман шайтонуму, ба чӣ мақсадҳо ман мегӯм, ки, бародарои азиз, конкурс бозӣ накунед? Шояд ту ҳами ягон конкурсбози, ҳамун конкурсбоз бошӣ, ҳамин гапа нависондӣ. Ба чӣ мақсад, бародари азиз, мана ба шайтон баробар мекунӣ? Ман ягонтаи шуморо фиребе кардум, бародари азиз? Аз ягонтатон пул дуздидагӣ ҳастам ё ки ягонтатонда кор додум аз кортаим? Админ, мардума фиреб накун, риша мондӣ. Охир, ба чӣ мақсад ман фиреб накунам мардума? Ба чӣ мақсад фиреб накунам, бародари азиз? Ҳамеша ина телефонҳои ман ҳаста, ҳозир инамҷода рақами телефонма мемонам, занг зан, громкость, ҳамин хел рӯйрост манда гап зан, ки ба чӣ мақсад ман кира фиреб кардастам, ба чӣ мақсад ман фиреб кардастам, бародари азиз. Хуш бошед. Так, чӣ хел, кани тасдиқ кун, ман кира фиреб кардастам, бародари азиз? Гап зан. Ина ман ҳозир рақамҳои телефонро менависонам, занг зан, ҳамиҷода публикада гап зан, ки ман кира фиреб кардам, чӣ хел фиреб кардам, доказательствош қати, бародари азиз, бурор, манда нишон те. Так, +7 938 415 32 8 10. Ин ҳамин рақамҳои телефони ман, ай бародари азиз, мана марҳамат, занг зан, ҳамиҷода гӯ, ки ман кира фиреб кардам. Намоз телефонро переставлять мекунам, и симкартаи и телефон овозаш камкам ғуғукара мебиёяд, намефаҳмӣ. Соз ман переставлять кунам, занг зан, бародари азиз, гап зан. Ҳозир бе ман симкартама переставлять кунам. Заблокировать накунем, моне неста. Блок кунен, ин гапҳо ҳамаш баҳона аст. Так. Вампир ТЖ админ шайтон. Помир, Помир ТЖ админ шайтон. Помир ТЖ. Так, админ иблис. Ба чӣ мақсад мегуфта бошам? Ёқубҷон ТЖ инами, так. Ёқубҷон, рақамҳо тамом, бародари азиз, ман занг занам. Так. +7 901 51 13 032. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Созӣ, бародари азиз? Алҳамдулиллоҳ, созӣ, хубӣ, бародар? Шукронаи Аллоҳ, саломатит хуба? Бародари азиз, ҳамин нав ҳами ба ҳамин номи шумо нависонданд, ки админ ту шайтонӣ. Ба чӣ мақсад ҳам хеле нависонданд? Бародар, ҳамунҷо ба фикрам ки дута Ёқубҷон, якта нест. Ҳаминҷа Ёқубҷон ТЖ омадак, ман хондум ҳамин комментариро. Дута. Дута, баъд ҳамунҷо ман худам ҳамун апай казан апай зад мара, мега ки ман кием, чием. Та аввал ҳамунҷо навистагиро ки ман навистестам, намехоншам. Барои чӣ? Ман ҳамунҷо навистестам ки бародар, вағат накӣ, ин ман нестам, ин дар ҳама эфирое ки ман мерам, ин ақли ман меяд, ино нагап мезанад. Кӣ боша ҳамин охи? Рақами телефонашо мондак ё ки ту худат рақами телефонтон мондӣ? Ҳаваям Ёқубҷон охи, а? Ки ҳавай худаш нависондаеста ки Ёқуб неста? Так, худо, нигоҳ кун, ин дигар кас, ин Ёқубҷон неста. Фаҳмидум. Дальше ина заблокировать карде. Помир, Помир ТЖ. Фаҳмо. Аба, барои чӣ суратотон яхела ҳастай, бародари азиз? Сурат, сурати ҳами Ёқубам дар ҳамин сурати худат набуд? Надора? Фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмам. Охи ба чӣ мақсадам хеле мегуфта бошанд? Ӯ сурат надорад, фаҳмидум, худо уш бесурата. Фаҳмидум, бародари азиз, не ки ман спокойно гап задиста будум, ман гуфтеста будум, ки мисол ба чӣ мақсад, ба чӣ мақсад, мисол Ёқубҷон, хайна шумо ба хитон кашиден, Ёқубҷон ба чӣ мақсад мана хеле нагуфтестем. Не, охи, уҷада, уҷада, бародари азиз. Не, ман шуморо дар назар надорум, ман иҷада нигоҳ надоштум, ки иҷада дута Ёқубҷона. Ёқубҷон гуфтеста, ман шуморо бовар кунед, бародари азиз, медонум, эфирода мебиёед, не ки ман хеле ҳар яктаи шуморо мисол дар назар намегирам. Ҳаминҷо нависондаеста Ёқубҷон, баъд нависондан инҷода бародаро, ки чиз гапҳои ҳархела нанависонед. Бо ина Помир омадак, так мегӯм, ҳамата блок накунед. Ин бародари азиз, ҳамо олоте ки дорӣ, ҳамин нафаре ки ҳаминҷо нав нависонда, дар эфир нависондаестай Помир, ҳамун олоте ки дорӣ, Худованд ҳамун олоти мардинатай, агар зан бошӣ, ҳамун олотта Худованд қоқ кунаву тамоми баданта шал гардона. Фаҳмидӣ, бародари азиз? Ман ягонтаи шуморо блок накардам, ман ягонтаи шуморо блок накардам, ман феъли блоккунирам надорам. Майли, бародари азиз, зинда бошӣ, саломат бошӣ, зинда бошӣ, бародари азиз. Так, блокш накунед, бародаро, монен, блокш накунед, монен, чӣ дард дошта боша. Мужик бошӣ, мужик бошӣ, э бародар, мужик бошӣ, агар буро, мисол, занг зан, инам номери рақамҳои ман аст, занг зан, рақамҳо мондагӣ, мужик бошӣ, занг зан, дар имо занг зан, лицо к лицу гав зан, мужик бошӣ, онамо рақамҳои ман ҳавая. Мардак бошӣ, занг зан, фаҳмон мана, ки ман чӣ шайтонӣ кардам, бародар. Э, беномус, дафша эфир. Ӯ қа номуси мардӣ надорӣ, ҳароми, ҳароми оқипадар, рав я она ӯ сохти чи кунтеҳо борин, рав кунте шав гард, ӯ қа номуси мардӣ надорӣ, ҳайвони шарманда. Нахоҳам хеле гапҳо нависонӣ дар иҷа, мега ки ҳаматона мегӯм, мега. Охи оқипадар қоқ шава, ҳамун олоти, ҳамун олоти мардоната, зан ҳастӣ, кӣ ҳастӣ, нестӣ, ҳамун чизот ҳамаш қоқ шава. Як инсоное мебиҳанд, ки бовар кунен, бародар, ҳами прежде чем як гапи сача менависонӣ, якумуш дуроен, бародарои азиз, шумо якум бинен, ҳамун одам кияй, чияй. Мисол, гап дорӣ, телефонша пурс, занг зан, дар рӯш гап зан, дар публикарам метавонӣ гуфта, мисол, ҳама сухани хуб қатӣ гӯ, ӯ ки админ, камбудӣ дорӣ, камбудита немихоҳем, камбудӣ дорӣ, ҳамин камбудиёта ислоҳ кун. Ман камбудима ислоҳ мекунам, не ки ман, бародарои азиз, ҳамин ягонтаи шумо айман ягон бадӣ диден, бародарои азиз, инами ҳаматон ҳамиҷо диден, ягон бадӣ айман расидагия дар шумо? Ин шояд, бародари азиз, барои ҳамин биё даҳани мана наков, сара вайрон накун. Ту ҳамун шояд ҳамун нафаре ҳастӣ, ки дар публика нафаре карташа мондагӣ, шояд ан ҳамун нафар боша. Ҳоли шуморо кофтест, яъне ҳамун нафарои фиребгар, шояд ҳамун ягон конкурскуни ҳаромхӯр бошӣ, медурои, ҳамин гапҳоро менависонӣ. Худованд ҳамин хеле нафарое, ки дар ҳамин ҷомеаи мо зараршонро мерасонанд, дар ҷомеаи мо, ҷомеаи моро гӯем фасод мекунанд, Худованд ҳамин хел чуқуртар барашона дар ҳамин замин, ки аз ҳамун чуқурӣ берун нашаванд. Худованд дар як мусибате гирифтор кунад ҳамун нафароеро, ки дар мо бадӣ мехоҳанд, нафарое, ки мо сухани ҳаққа мегӯем, мерасонем. Инҷода шояд, мисол, шояд, бародари азиз, ман ягон камбудӣ дошта бошам. Ман, мисол, инсон бекамбудӣ намешавад. Аз рӯи як камбудии ман, бародари азиз, мисол, гап зан, чӣ камбудӣ дорум ман, ҳамун камбудира, мисол, рӯйрост гӯ, ина, мисол, ё ки занг зан. Рӯйрост гӯ, ки бародари азиз, ҳамин камбудита дорӣ, ҳамин камбудита ҳал кун. Вақте ки агар мисол ягон конкурскун бошӣ, Худованд ҳамин забонта бо гунг гардона, чашмота кур гардона, ки ҳамин гӯем ҳамин пула набинию забонта гунг гардона, ки гуфта натонӣ, ки ҳамин билета биёй, бародаро, гире билети конкурса неқа неқа. Так, чӣ гапа? Ина нигоҳ кунен, бародарои азиз, нигоҳ кунен, вақте ки як сухани ҳақ рафтеста боша, ягон кас пайдо намешавад. Нигоҳ кунен, чанд нафар шудем, бародарои азиз, дар як мисол ҳами суханҳои мо гуфтанд. Нигоҳ кунен, чанд қадар шудем, 15 нафар шудем, бародарои азиз. Бахшиш, ман дар роҳ, зарядам кам. Комил додарам, хуш омадӣ. Хуш бошем, бародарои азиз, хуш бошем. Бародар, ҳами нафаре ки будӣ, номи каналаш чӣ буд? Помир буд, чӣ буд? Аз номи ӯ бародармон хеста гап задестӣ. Якум, Худованд инсона ном додай, ҳамун номи хитамон, аз номи худат гап зан. Ӯ қадар мард ҳастӣ, беномуси ҳайвон набошӣ. Охӣ, медурӯи, ай номи ким ки гап мезанӣ, ким кира дар бало гирифтор мекунӣ. Ина ҳамин бародар бо навишта, ки ман нестам. Хай, ман дар уҷа фақат вая дидистам, иҷа сурати бародара ман надидим, ки иҷада ду нафаранд. Ёқубо, аз шумо мисол мегӯянд, ку гови ала бисёр ай, барои ҳамин шумо дар худтон накашед. Ман мисол ӯ гапе ки ӯ нафар нависон, ман ҳамун нафара гуфта истодам. Вай Ёқуб мисол аз номи шумо, шояд номи ӯ нафарам Ёқуб боша, бародари азиз. Барои ҳамин мисол ман гуфтаистам, ки ҳамин мисол чи сухане ки нависондӣ, тасдиқ кун, ба далелош биёр, ки ман чӣ шайтонӣ кардам, кира фиреб кардам. Бародари азиз, вақте ки ман рақами телефони ҳамун модара, ки бародар, агар ҳами рақами ҳамун телефони ҳамун модара агар дар назар дошта бошӣ, ман бародаро гуфтаистам, ки кӯмак кунӣ ҳамун модара. Ҳамин агар шайтонӣ боша, рақамҳои ҳамун телефони модара гир навис, ё ки канали ман Ҳунар ва табиат, рақамҳои ҳамун телефонда занг зан, иморам доранд, занг зада нишонат медиҳанд, ки чӣ аҳвол дар ин модар. Шояд ту ягон ҳамун нафаре бошӣ, ки ягон ҳамин як шайтони ҳаром худат бошӣ, ки мардум фиребида машғулӣ. Шумо иҷа мебиёен, дар мо анам хеле суханҳо менависонед. Мард бошӣ, ин ҳами ҳози занг зан, публикада занг зан, ин ҳамиҷа мардак борин, суханота беҳақорату бедашном гап зан. Не, Комилҷон, бародари азиз, ҳамин сухани қабеҳ нанависонед. Унам бародар буд, унам бародар буд, лекин бародари мову шумо буду. Ӯ бародари Худованд ҳамихели ақли ақида додааша, ки дуроям хеле сухани бад нависонад. Сухани ин мисол ҳами нанависонед, ин хеле суханое ки мисол қабеҳ нанависонед. Каналшон ҳар. Так, ман намедонам ин чия. Бахшиш, бародари азиз, ҳамин суханҳоро нанависонед, бародари азиз. Ҳамин суханҳоро, ин публика, бародари азиз, ин ҳамин гапҳо барои мо намезеба, бародари азиз. Шодӣ бихон, ки Ҳокимҷон, бахшиш, унора болода хирачаи эҳ. Охи, ин ҳаминҷода як гапҳое менависонед, бародарои азиз, нанависем. Хеле гапҳо мегӯм, бо менависам. Ина ин ҳами манда рақам нависам. Админ додарам, блок кунша. Не, ҳамин нафарое ки ҳатто сухани қабеҳрам нависонанд, агар бародаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки блокшон накунен. Чӣ дарду алам доранд, нависонанд дарду аламшона. Мо чӣ фиребгарӣ кардем, чӣ ҳаромхӯрӣ карда бошем, гап зананд дар мо. Так, аккаунта бо компютер ёфта мешавад. Так, медонам, ман ҳамин ҳози ноутбук қати эфир кардестам. Так, ҳузури рақаммон мана дар назар дорем, ки Комил, бародари азиз, ё ки ҳамон нафаре ки чӣ кардеста, суханҳои қабеҳ нависондаиста. Ин, бародарои азиз, ҳамин ман фикр мекунам, ки як канал ҳози бес, шояд ҳавай боша, шояд ҳамо инсон боша. Ҳози бесте ман гаптон мезанам. Шояд дар як комментария ман дирӯз хонда будум, кай хонда будум, номи каналаш ҳоли дар ҳамо навори чизи касталанда ман гӯем навор кардем, ки ку рақам т як. Так, ман шуморо нафаҳмидам, бародари азиз. Хирача, ман намедонам, шумо кира гуфтесен. Хеле хай, ба ҳар ҳол, мисол, медонем, ки кира гуфтесен. Ба чӣ мақсад мегуфта бошанд? Ин ҳамон нафарҳои ҳаромхӯр бошанд. Эҳе, и бача, ихе шумо чӣ шидем ку? Ҳозир ман канали худам дуром. Агар комментарияша удалить накарда боша. Дар паноҳи Аллоҳ, ҳабиба, ҳабибаи меҳрубон бошед, акаи админ, Худо ай ин хел одамо паноҳ дорад. Бале, бахшиш. Як комил, бародари азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳамин гапҳои ҳамин гапа мо менависонем, аз ҳамун инсон ягон грамм баъд як нуқтаи камӣ надорем. Бародари азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳамин сухани қабеҳ, яъне сухане ки, мисол, ҳозир мо ҳам мехонем сухани шуморо, ҳаминҷо нависондагитона. Бародари азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки нанависонем ҳамин хели суханҳоро. Так, мана дар навори касалама нависондагӣ буд. Админ мега, ту бисёр, мега, кунковакӣ накун, мега. Вақте ки мо барои чӣ дар касталама навор кардагӣ будем, касталама Ӯзбекистон каналда, канали ҳам бародарда, ва ӯ бародар 570 000 чӣ дорад, 570 000 подписчик дорад. Мо ба чӣ мақсад ӯ бародарда, мисол, видео кардем, гуфтем, ки унҷода картаи мошенникҳо буд. Шояд картаи ҳамин ту ҳаромхӯр будагистай, нафаре ки ҳаромхӯрӣ мекунӣ. Мо пеши раи ҳаромхӯрии тура гирифтем. Шояд ту бошӣ, не ки ман намегӯм туи, шояд ту ҳамо ҳаромхӯр бошӣ, лекин як рӯз не як рӯз ҳамо туи ҳаромхӯра меёвам. Так, инҷода ҳамо картара мондагӣ буданд. Барои ҳамин ман навор кардам ҳамо саҳар. Ҳамо духтуре ки навори ҳамо бача, ҳамо бачае ки, мисол, гӯем, дига миллатҳо задагӣ буданша, гӯем, асабҳош беҷо шудагӣ, гарданаш хе меҷимид, нервиёш беҷо шудагӣ, ҳавай навор кардагӣ будам. Духтур гап задестай, уҷода гуфтагӣ буд, ки агар номери карта монем, и ҳайвонсурат мегирад, аз момент истифода мебара, аз мисол истифода мебара, мегира, картаи худша мемона, картаи худша мемонаву баъд баъдан сбора ҳуй мекуна, ауҷо касталама скачать мекуна навора. Мега, мумкин аст скачать кунам, дар каналам партом, яке би помогать мекунам. Хай, ӯ бародарам мегира, скачать мекуна, мепартоя. Ӯ духтур гуфта, ки навор дар ҳавай, мо дар ҳавай обращение кардем, ки бародар, мисол, накун и кора, и кора, мисол, уродо мекунанд, уродский поступка накун. Вай мисол сахтш расид, гапи ман мисол сахтш расид, ҳамин наворро тамошо кунем, сахтшам расиди, лекин хатогиша фаҳмида, ки ҳамина выяснить накарда, аниқ накарда, ҳамин навора Касалама дар канали худаш партофтагиай. Дар канали худаш партофтагиай. Вай фикр накарда, ки ин рақамҳои картаи ҳамун мошенник, ҳамун ҳаромхӯр ҳастанд. Ба ҳамин мақсад мо пеши раҳша гирифтем, ки то мисол ин қадар мардум, э бача 40 000 просмотр дар канали Касалама гирифтагӣ буд, бо ду канали дигада, як канали дигааш 20 000 просмотр ё 30 000 просмотр гирифтагӣ буд. Ҳамагӣ ҳисоб кунем, агар қариб 200 000 просмотр гӯем гирифтагиай дар се канал ё ки чор канал, да се каналда мо дидем, дигар каналҳошда надида будем, бо баъдан напартофтанд. Се каналда буд ҳамин навор, бародарои азиз, се каналда. Ӯ қадар мардум сум нависондагӣ буданд бо комментариҳо, ки ман сум партофтум, вай ман сум партофтум. Дар ҳамон канали Касаламарам нависондагие, ки мо сум партофтем, хай дар мошенникҳо партофт. Агар сари ҳамин роҳро намегирифтем, бародарои азиз, ҳазорҳо ҳазорҳо одам дар ӯ мошенник пул мепартофт. Як чем дар ӯ мошенник пул партана, як нафари нодору ночорро кӯмак кунен, ана ин хуба. Просто ӯ ҳаромхӯр аз момент истифода бурд, аз момент истифода бурд. Ӯ ҳаромхӯр шояд дар ягон шаҳри, дар ягон тараққии дига бошад, лекин чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Агар сӯзад, даме сӯзад, дами дигар намесӯзад. Барои ҳамин, иншоаллоҳ, ба қабр мехӯрдагистӣ, ба қабр мехӯрӣ, лекин пушаймон мешавӣ ай кори кардагит, ҳаромхӯр. Так, нависондае, ки инами зиндагӣ дар ҷаннат, ман намедонам ин кияй меомад, агами эфирои мода, бародарои азиз, зиндагӣ дар ҷаннат, ман намедонам кияй нависондае, ки кам кунковакӣ кун, кам кунковакӣ кун. Мақсадаш ки кам аку кунковакӣ кун. Аку и коре ки мо мекунем, мо як сухана мегӯем, мисол ҳамин ҳаромхӯрӣ накунед, мисол ҳамин наворҳое ки чи картаи ягон ҳаромхӯра мондагиан, картаи мошенник мондагиан, ҳамина удалить кунед. Ин кунковакӣ будааст, бародарои азиз. Мисол наворҳо мекунем барои конкурскунҳо, ин ба гуфти ӯ нафар кунковакӣ будааст. Кам кунковакӣ кун, ӯ зур ҳастӣ, нависонда, ӯ зур ҳастӣ дар блогерҳои тоҷик. Короче, зур, ӯ зури блогерҳои тоҷик обращать кун. Мурғӣ чӣ нависондай бо ина? Ман ӯ зурум? Ман зур нестам. Ман да Худованд ақл додагия, бародари азиз, Худованд ақл додагия, чени медонистагим, чени мефаҳмидагим, бародарои азиз. Ман мисол суханҳома мегӯм, баромадма мекунам дар пахшҳои мустақим дар ҳамин ду канал, канали Казан ТЖ, канали Ҳунар ва табиат, боз дар каналҳо мисол навор карда гап мезанам барои ҳамин конкурскуно, бародари азиз, гап мезанем. Ин шояд ҳамун нафари ҳамин конкурскун шояд ягон ҳаромхӯр бошад, барое ки инсони фақир, инсони ҳамин шумо борин инсоное ки, бародаро, ки ҳозир дар ҳамин пахши мустақим мо ҳастем, гӯш кардастем, агар он гуна инсон мешуд, и хеле корҳоро намекард, бародари азиз. Барои ҳамин сад асабирам бошӣ, сад асабирам шави, мисол як сухани хуб нависон, як сухани хуб нависон, ки ман ягон камбудӣ дорам. Бародари азиз, рақамҳои телефони ман ҳаста, ё ки гӯ админ рақами телефонто нависон, ман занг занам, занг зан, ё ки гап дорӣ, конкретно нависон, бародари азиз, ки чӣ камбудӣ дорам ман. Ҳамун нафарҳоро заблокировать кардагӣ биден, разблокироватьшон кунен, биёянд, кани чӣ дарди дил доранд, мо кира фиреб кардем, чӣ кор кардем, биёянд ҳаминҷа, биёянд нависанд. Заблокироватьшон накунен, эҳтиромона хоҳиш мекунем, бародарои азиз. Дур ай ватан дар эҳ. Комилҷон, Комилҷон, илтимос. Баъд девона намешавад. Так. Админ салом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, бародар Бадахшон ТЖ, хуш омадӣ. Созӣ чӣ гап? Бародари азиз, ҳеҷ гап нест, ҳама тенҷай. Ҳамин як хел инсонҳои фасод медуроянд, мисол суханҳои қабеҳ менависонанд, гӯем як суханҳое менависонанд, ки ба далели фактш нестай охӣ. Ӯ қа далели факт дорен, навор кунен, хезен, буроен, гап занен, гап занен, ки фалонӣ фалонӣ ҳамин хел корай, ҳамин хели кор мекуна. Биёрен далели фактш қати гап занен, бародарои азиз. Ине далели фактш қати буро гап зан, ки ман чӣ кори ҳаромхӯрӣ кардам, чӣ шайтонӣ карда бошам, далели фактш қати гап занем, бародарои азиз. Ман камбудӣ дошта бошам, ман камбудима ислоҳ мекунам. Дурай ватан, так, кира мегӯй? Так. Ҳамин канали Бадахшон, ки Бадахшон, бародари азиз, шумо мана мешиносен? Бадахшон ТЖ. Шумо мана мешиносен, бародари азиз? Не. Агар мана нашиносен, шумо ӯ Бадахшон нестен. Ӯ Бадахшонеро дар назар доранд. Унҷа як Бадахшони дига як бародармон ҳастай, ӯ нафар мана мешиноса. Некем ӯ нафар камтар ихе чихе гумтона, бародари азиз, хайр, ба тарзе мефаҳмонумтона, ки бисёр булҳавас, бачаи булҳавасай. Баъд ҳамин гӯем вайда фарқият надорад, ки ман намедонам вай чӣ гуна инсонай, лекин аввал меомад, инсони бисёр хуб буд, шӯхӣ мекард. Ман барои ҳамин мегуфтам, ки бародарои азиз, шӯхӣ накунед, ҳамаи кор аз шӯхӣ сар мезанад. Майда майда ҳеҷ чиз нагуфтем, дамуш назадем, майда майда занҳои шавҳардор да менависа, ки рақамҳои телефонтате шинос шавем, ҳамина манда туғрику админ, фалонира манда туғрику админ. Охи, бародари азиз, прежде чем як кора мекунӣ, як фикр ки, бародари азиз, ту модар надорӣ, ту хоҳар надорӣ, ту бибӣ надорӣ, ту момо надорӣ, ту гӯем зан надорӣ. Ҳамине як фикрша кунем, ту духтари амак надорӣ, ту хеши табор надорӣ. Не, ман вай нестам. Ба ҳар ҳол, бародари азиз, агар ҳамун инсонам, агар ҳамун инсонам бошен, агар ҳамун инсонам бошен, гуфтаестам, ки ба ҳар ҳол ман ҳеҷ вақт сухани баду қабеҳ намегӯм, бародари азиз. Ҳамин сухани қабеҳ кӯшиш мекунем, ки, бародари азиз, ҳатто дар телефон ҳам мисол гап зада кӯшиш мекунем, ки ман сухани қабеҳ аз забонам наборам. Яъне ҳамун дашномҳое, ки мекунанд, инта фалон кунум, вайта фалон кунум, дигата фалон кунум, фалону беҳмадон кунум, ман кӯшиш мекунам, ки ҳамин суханҳоро аз забонам набурорам, бародари азиз. Шояд ин барои ин ҳамун бародар набоша, ман барои ҳавай охи ки, бародарҷон, биё, илтимос, хоҳиш мекунам, ки Бадахшонҷон, ана он ҳамун гапҳое, ки менависонем, мо ай ҳамун инсонҳо ягон грамм камӣ надорем. Дӯстои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, ки ҳавая ба як тарзе нависонем, ки бурад гап нест, ба як тарзе нависонем, ки ҳамин сухани қабеҳ набошад. Ози ман ҳамин сухани нависондагиро хонум, охи намеша. Охи, дӯсти азиз, дуруст фаҳмем мана, бародарои азиз, мефаҳмумтона, ки асабӣ ҳастем, дар асабҳотон кора мекунад ин суханҳо. Лекин кӯшиш кунем, дӯстони азиз, агар ҳамин сухани ман, агар ҳамин сухани ман мисол нодуруст бошад, лекин кӯшиш кунем, ки ҳамин сухани қабеҳ нанависонем, сухани хуб нависонем. Мефаҳмем сухани хуба. Вақте сухани қабеҳ менависонем, мисол иҷода менависонем, фарз кардем, фалониро фалон кунем, фалониро фалон кардем, мисол менависонем, ман ҳамина хонум дар публика, оё ай рӯи одоб мешавад? Бародарои азиз, кӯшиш кунед, бародарои азиз, мана дуруст фаҳмед. Дар бадии ягон татон нестам, дӯстои азиз. Кӯшиш мекунем, ки мисол мефаҳмонумтона, ки чӣ хел мисол бояд мо худмона худдорӣ кунем, чӣ хел мисол бояд нависонем. Вақте як комментария менависонем, Кӯшиш кунед, бародари азиз, вақте ки мо як сухани қабеҳ менависонем, ҳами аз ҳавоё як нуқта, як зарраи камӣ надорем ҳамин гуна инсонҳо. Кӯшиш кунем, дӯстои азиз, дуруст фаҳмем мана, хафа нашавем. Бо медурӯянд, зани шудора ғам метиҳад, ӯ зан шавҳар дорад. Бале, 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 ман якум бор нестай, ман якчанд маротиба шуд, ҳатто дар дигар каналҳо буд. Ҳамун бародарое ки, мисол, хай, шӯхӣ мекарданд, бо гуфтум ку, ай шӯхӣ сар мезананд. Мисол, дар ӯ эфирҳо, мисол, якдигарашон қатъи шӯхӣ мекунанд, гӯем, биё шинос шавем, и хеле ӯ хеле шӯхӣ мекунанд. Баъд менависшона, ки бародаро, камтар худдорӣ кунен, мисол, ягон кору ҳодисаи кори ҳаром накунен. Бо баъд мегӯянд, ки бародар, шӯхӣ кардестему, хай, канал тамон мо подписаться кунем. Бо хотиррасон мекунем, ки бародарои азиз, вақте ки пахши мустақими мо мебиёен, мебиёен эфирҳои мо, кӯшиш кунед, бародарои азиз, худдорӣ кунед. Мисол, уҷода зани шавҳардор аст, уҷода дар асл шумо намебинед, ки он зан ҳаст, некем шумо менависонед, уже хит мекунед, ки ягон зан ҳасту, некем гумон намекунед, ки онҷа зани шавҳардор аст, модари шумо ҳаст, зани, гӯем, фарзанддор ҳаст. Ҳаминша фикр кунед, бародарои азиз, ки мо чӣ менависонем, дар кӣ менависонем. Мо бояд, прежде чем як гапа нависондана, фикр кунем хушрӯ. Ҳамун фикре ки, ҳамун ақле ки Аллоҳ дар мо додааст, бародарои азиз, ҳамун ақла, гӯем, дуруст кор фармонем, агар ҳеҷ вақт ба роҳи каҷ намерем. Ин конкурскуно салафист. Аки, инша ман намедонам, аки, ҳамун конкурскуно ҳоли рӯзеш мебиёя, пушаймон мешаванд, не ки медонанд, ки кори майлаш. Бародар, хуфтан хонам, медурам, иншоалло. Гап нест, Бадахшон теҷе, зинда бошӣ. Дар намозҳот, иншоалло, дар ҳаққи бародарои муъмини мусалмон, бародарои ғариб, бародарои дур аз ватан, дур аз падару модар, дур аз зану шавҳар дуои хайр кунем. Барои нафарҳое ки дар мушкилӣ ҳастанд, иншоаллоҳ, дуои хайр кунем, бародарои азиз, ки то, иншоаллоҳ, ҳатто як дуои шумо, як нафар дуо мекунем, мисол, шояд, иншоаллоҳ, дуои шумо мустаҷоб гардад, иншоаллоҳ. Аллоҳ меҳрубон аст. Мо фақат сухан мекунем, мо аз Аллоҳ талаб мекунем, лекин ҳаракат кардан дар кор, иншоаллоҳ, Аллоҳ меҳрубон аст. Бародарои азиз, дӯстои азиз, ҳаматонда, бародарои азиз, як дуои хайртон метему. Агар, мисол, розӣ бошен, розӣ бошен, пахши мустақима баъд қатъ мекунем, агар розӣ набошен, бо давомаш метиҳем. Як дуои хайртон метиҳем. Бародарои азиз, дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, кору фаъолият мекунед, Худованд барораки кортон тия дар ҳаматон. Бародарои азиз, ҳамаи шумо барои мо азиз ҳастен. Бародарои азиз, мо чӣ камбудие дорем? Камбудӣ агар аз тарафи ҳаромхӯрӣ боша, аз роҳи фасод боша, занг занен рақамҳои мо да, бародарои азиз, моро фаҳмонем, ки ҳамин камбудӣ дорем, ҳамин камбудиро накунем. Агар фактҳову далелҳош қатъӣ бошад, занг занен, гӯен моро, бародарои азиз. Ин ягон ҷои хафагиш нест, бародарои азиз. Худованд корҳои ҳаматон бобарор бошаву чӣ кору фаъолияте мекунед, бародарои азиз, дар ҳама коротон, бародарои азиз, бурбориҳо хоҳонам. Худованд умраки дарозтон тия, бародарои азизу, ризқи фарозтон тия. Ҳар ҷо сафар мекунед, сафари бехатартон тия, сафари сафедтон тия. Дӯстои азиз, нафарҳое ки безан ҳастанд, Худованд зани солиҳа насибшон дорад. Нафарҳое ки бешавҳар ҳастанд, Худованд шавҳари солиҳ насибшон дорад. Нафарҳое ки чӣ мушкилие доранд, мушкилиҳошонро Худованд осон гардонаву ба роҳи рост, ба меҳнати ҳалоли худшон мушкилиҳошонро, иншоаллоҳ, ба кӯмаки дигар бародарҳоам бошанд, мушкилиҳошон, иншоаллоҳ, осон ки гардонд. Бародаро кӯмакш мекунанд, иншоаллоҳ, мушкилиҳошон осон мегардад. Худованд нафарое ки чӣ орзу ҳавас дар дил доранд, орзу ҳаваси ниятҳои нек доранд, Худованд орзу ҳавасҳошона ба ҳамун орзу ҳавасҳошон расонашонаву чӣ кору фаъолияте мекунанд, дар кору фаъолиятшон бурбориҳо хоҳонему, корҳояшон ҳамеша бобарор бошанд. Сафар мекунед, бародарои азиз, сафарҳотон бехатар бошад, сафари сафедтон тия. Аллоҳумма ғфир ли ва ли волидайя ва ли устози ва ли ҷамиил муъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот ал аҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот ва рофиу дараҷот ва мунзилу баракот ва ё қозил ҳоҷот бираҳматика ё арҳамар роҳимин. Худоё, ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. Худоё, ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. Нигоҳи раҳматат, ё Раб, ба сӯи ин ҷамоат кун. Нигоҳи раҳматат, ё Раб, ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. Эй Фатоҳи бахшанда, эй Фатоҳи бахшанда, бикшо дили банда, то банда мусалмон шав, хонандаи Қуръон шав. Худо ҳофиз, бародарои азиз, агар розӣ боше, пахши мустақимро қатъ кунам. Агар розӣ набоше, суҳбатро давом медиҳем, иншоалло боз суҳбат мекунем. Ҳамакаса хуш омаден, раҳмат барои дастгириятон, миннатдорам. Рӯафтодарам наст, бародарои азиз, ман рӯафтода нестам аз рӯи ин гуна инсонҳое, ки сухани қабеҳ менависонанд, гӯем бефакту далелу гӯем худсарона мебиёянд, ҳами ай пеши худшон ҳар чизе ки форашона менависонанд, бародарои азиз. Ҳамун ҳиммата, бародари азиз, гӯш кардаеса бошӣ мана, ҳамун қудрату ҳиммата надорӣ, бародари азиз, ҳамун кора карда наметавонӣ, ай дастат намебиёя. Дар ин ҷа, бародари азиз, омада мисол нанависон. Вақте ки факту далел надорӣ, вақте ки аз дастат намебиёя, вақте ки ту кур ҳастӣ, гунг ҳастӣ, гап зада наметавонӣ, буромада як сухани ҳақа расонда наметавонӣ, дар иҷа сафсатаи, гӯем, афсонаи деви хулиган нанависон дар мо дар иҷа, бародари азиз. Барои ҳамин вақте ки сухан оҳиста гӯ, чизе ки гӯӣ меган, вагарна оқибат рӯй ба рӯй. Суханро аз дарозӣ дор кӯтоҳ, ки аз бисёр гуфтан кам шавад роҳ. Барои ҳамин, бародарои азиз, сухана ки мисол прежде чем як сухана менависонед, як гапа менависонед, шояд як сухани қабеҳ менависонед, ҳамон бародар аз шумо, шояд ӯ бародар шуморо дона шиноса, аз шумо хафа мешавад, бародари азиз. Барои ҳамин ина дониста гиред, ки кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад. Як рӯз не як рӯз мо во мехӯрем. Як рӯз не як рӯз иншоаллоҳ во мехӯрем. Нафаре ки мисол нависонди, ки мо шайтонем, мо ихелем, мо ухелем, хай, шояд ягон чи гапи шайтонӣ гуфта бошем, лекин, бародарои азиз, чӣ гапҳо гуфтагем, хай, ҳамин эфирҳои мо медуроен, ташриф мебиёрен. Агар ман як гапи хато гӯм, бародарои азиз, шумо ҳам гапи хато гуфтагии мана буроен нависе, ки бародари азиз, ҳамин гапат хато ай. Манда фаҳмонед, нависонен, ки ана ин дурустуш ана инай, бародари азиз. Ҳамин гапе ки дар ҷомеа зарар мебиёрад, ҳамун гапе ки як нафарро фиреб мекунад, ана ин гапҳоро гӯем, бародари азиз, ки ана ин нодуруст, ҳамин гапи гуфтагӣ нодуруст аст. Буроем тасдиқ кунем, хуб фаҳмонем манда, ки мисол ман фаҳмам, ман хатогима ислоҳ кунам. Ба бадӣ бадист. Баранда, ба бадӣ бадӣ ҷавоб медиҳӣ. Мо бо шумоем. Э, баранда, ба бадӣ бадӣ ҷавоб медиҳӣ. Не, намешавад, бародари азиз, намешавад. Ба бадӣ бадӣ ҷавоб дода намешавад, бародари азиз. Вақте ки ман ба бадӣ ҷавоб додум, аз ӯ инсон ман як заррае камӣ надорам. Манам ҳамун пайрави ҳамун инсон мешавам. Манам пайрави ҳамун шайтонсифат мешавам. Так, братишка, зинда бошӣ, мо бо шумоем, братишка, саломат бошед. Саломат бошед, миннатдорем, ки шумо бо моед. Мо бо шумоем, хуш омадед. Охир не, охи, бародари азиз, ин ҳамин сухане ки мо ҳозир нависондем, мисол шумо нависондем, эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародари азиз. Ман гуфтаистам ку, вақте ки ман ҳамун сухана ки гуфтум, вақте ки ман мисол хезм, ози мисол як нафара ки мисол як дашном ки кардӣ, Ӯ нафар гашта набояд гашта дашном шумо кунед, бародари азиз. Ҳамун нафар як сухане гӯем, ки ҳамун нафар ҳамун сухани гуфтагӣ шарм дорад. Шарм дорад, гӯем изо каша, ки дуюм маротиба ҳамин гапша нагӯва. Як пушаймоне шава. Вақте ки мо гашта бо ответ додем, ҳамин хеле ҳамин хеле я ҳақоратҳо гӯем, дашномҳо замм шудан мегирад, бародари азиз. Асабош вайрон нест, братишкара. Асабҳои ман 100%-ай, бародари азиз, асабҳои ман 100%-ай. Барои ҳамин асабҳомам агар вайрон шава, ман кӯшиш мекунам, ки сухани қабеҳ, ҳами дашнома дар забонам набиёрам. Так, Расул Латипов: шабе пеши Худо бигиристам зор, шабе пеши Худо бигиристам зор, мусалмон чаро зарду чӣ хеле заранду харанд, зоранду харанд, мусалмон чаро зоранду харанд? Нидо омад, намедонӣ, ки ин. Так, бародаро, нависондастем, боло рафтеса, бесози ман поён кунам комментарияра. Так, нидо омад, намедонӣ, ки ин қавм диле доранду маҳбубе надоранд. Бале, бародари азиз, бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. Зинда бошӣ, Расул Латипов, зинда бошӣ, саломат бошӣ, бародари азиз. Хай, ҳамин хелай, ин ҳамин хел гӯем, давидани гусола то каҳдонай. Вақте ки мисол оли ин ай сухани нависондагиш, мисол, ким чӣ хел шарм доштагиай, шарм доштагиай, ҳавая заблокировать намекардем, мемондем. Ҳамун сухани қабеҳша чанд қай менависонд, менависонданд. Лекин ин бар фоидаи мо ай, бародари азиз, ин ба залали мо нестай. Аллоҳ худаш шоҳида, Аллоҳ худаш медонад, ки мо чӣ кор мекунем, чӣ корҳода машғулем, чӣ хел мехӯрем, чӣ хел мехобем, чӣ корҳо мекунем, Аллоҳ худаш медонад, бародари азиз. Лекин ман кӯшиш мекунам, ки дар ягон кас зарар ма нарасонам, бародари азиз. Ман кӯшиш мекунам, а нафарҳое ки зараршонро дар ҷомеа мерасонанд, мо барои ӯ нафарҳо мебуроем, гап мезанем, бародари азиз, ки ҷомеаи моро фасод накунанд, ҷомеаи моро ҳамин хел ҳаромхӯр накунанд. Так, ассалому алайкум. Ҳамин дунё кирои бадӣ надорад. Бале, зинда бошӣ, бародари азиз. Ва алайкум ассалом, Ҷомӣ Муродов. Бале. Акаҷон, ҳами ссылка дуроен, иқа насиҳатш кунен, иҷа ҷанг дорам. Охи, ҳамун ссылка дуром, чӣ насиҳат кунем? Чӣ насиҳат кунем, бародарои азиз, бародаро, хоҳаро, апао, модарои азиз? Мо ҳар яктаи мо, ҳар яктаи мо, бародарои азиз, мо бояд иттифоқ бошем. Ман ҳамиҷода ҳози ман мехестам, ҳамун нафарра мисол дашном мекардам, як сухани қабеҳ мегуфтам, мисол ҳамун дашном мекардам, ҳамин хуб мешуд, бародари азиз? Кане нависонед, нависонед, ки ман ҳамиҷода ман ягон сухани қабеҳ мисол ответ медодам дар ҳамун инсон, мисол мегуфтам, ки фалону бесмадон, мисол ҳамин ягон хубие меовард барои ман? Не, бародари азиз, охи, ягон хубие намеовард. Ҷомӣ, хуш омадӣ. Ин амита 100 бор мегумша, ки илоҳинам мошинаш бизана админ. Так, хай, акы Худованд тавфиқиш диҳад, ба роҳи иҳдина сироталмустақим ҳидоятш кунад. Агар ҳидоят нашава, ҳамун корҳоша бо давом тиҳад, Худованд дар як мусибате гирифтораш кунад, ки аз он мусибат дигар роҳи халосие наёба, аз ҳамун мусибат дигар роҳи халосие наёба, тамом. Так. Ҳазорон корвон рафтанду давдав, ҳанӯз ҳам ин сагҳо доранду ҳавҳав. Бале, бародари азиз, акнун инҳо мисол инсон ҳастанд, лекин саг борӣ гӯем сухани қабеҳ менависонанд, меҷаканд, меҷаканд. Барои ҳамин барои ин мо рӯҳафтода нестем, бародари азиз. Шояд мисол ӯ чӣ сухани қабеҳе нависондак, мумкин дар оилаи таълиму тарбия ёфтагие, ки падари ҳамун инсон ҳамин гуна бошад. Шояд дар ҳамун оилаи тавлид ёфтагӣ аст, ки падараш ҳамин гуна дар пеши модараш, дар пеши бародарҳош, дар пеши амакҳош, дар пеши бобош ҳамин гуна суханҳои қабеҳра шояд мезадааст. Тарбияра аз ҳамин падару модар мегиранд. Тарбияра гӯем аз ҳамин ёру бародар мегиранд. Вақте ки як ҷуръат сухани қабеҳ мегӯяд, мисол аз ҳамун ҷуръат бо тура ҳам ҳамун сухани қабеҳро меомӯзӣ. Барои ҳамин агар ягон ақлу ақидаи инсонӣ дошта бошӣ, як сухани қабеҳра ки гуфт, мисол як каса дашном кард, албатта мисол мо мисол ҳама ақла Худованд додаймона фаҳмондан ки бародар худдорӣ куну дашном накун. Мисол вақте ки дашном мекунем, мо аз он инсонҳои фасод ягон грамм камӣ надорем. Барои ҳамин хубуш ки як сухани хуб гӯем, ҳамин сухани хуб моро аз ҳелчаш мебурора, мегӯям, бародари азиз. Механ теҷе, Меҳан теҷе, хуш омадед. Салом, дӯстон. Ва алайкум ассалом, мо бо шумоем. Ҳозир дар дигар канал бо гаштай ин голубой. Так, гаштан гиранд, гаштан гиранд, дар дигар канал гаштай. Ҳамин гуфтаестам ку, давидани гусола то каҳдон. Ҳоли ин гуна инсонҳоро меёбанд, ин гуна инсонҳоро ҳоли ба қабл мекунанд. Меҳан, хуш омадед. Апаи Казан, лайка монда мерам. Зинда бошен, саломат бошен. Худо и Меҳан теҷе лайка мемондасту мерафтааст. Худованд нигаҳбонтон бошад, миннатдорем. Дар эфири Казан теҷе ташриф оваред. Брат Ҷомӣ. Так, мо бо шумоем, брат Ҷомӣ, молодец. Так, Ҷомӣ, сухани кӯҳнашавӣ надорад. Сухан кӯҳнашавӣ надорад, бародарам. Кадом сухан? Кадом сухан кӯҳнашавӣ надорад? Ҳозир дар дигар канал бо замон, замона мегӯянд, дигар шудагиаст. Замон, бародарои азиз, замон ҳамун замони, ҳамун замонай. Ҳамун замонай инсонҳо феълу рафторшонро дига кардесиянд, бародарои азиз. Замон ҳамун замона. Акӯ меша замонҳо ба ду чи, ба ду қисм ҷудо карда мешавад, мегӯянд: замони ҳозира, замони гузашта. Замони ҳозира, замони гузашта. Акӯ замони ҳозира, мисол ҳозира, мисол ҳозири мо, мисол нафарҳое ки зиндаву саломатем, ҳозир мисол вақте ки рафтеса ин солшуморида, мисол ки агар дар чиз солшуморӣ гирем, нафарҳое ки мебиёянд, мисол чиёи худшона, зиндагии худшонро мебинанду мегузаранд, мераванд. Боз аз гузаштаҳо мо мисол қисса мекунем, ҳастай, мисол қисса мекунем аз корҳое ки мисол бад кардагӣ ҳастанд, бо ҳастай қисса мекунанд, ки аз корҳои хуб кардагӣ ҳастай. Барои ҳамин корҳои баду хуб мегӯянд. Адабро аз кӣ омӯхтӣ? Мегӯянд, аз беадабон. Чӣ хел? Агар ақла хуб корфармонӣ, ҳамун беадаб беадабӣ кард, ман ҳамон корро кӯшиш кардам, ки накардам. Нигоҳ кардам, ки ҳамун беадаб бисёр гапи қабеҳ шуниду фақат гапи гӯем фасод шунид аз дигар одамо. Барои ҳамин адабро аз беадабон омӯхтам. Админ, шумо номери Ҳарфи дила дорен? Не, намедонам. Ҳарфи дил агар зан бошанд, каналҳои занҳоро ман номерои телефоншонро надорам, бародари азиз. Ман фақат рақамҳои телефони апаи ки Шаҳлоро дорам. Мисол, мо и хел фақат мисол ҳами тарзи навишт қатӣ ина имои акаи Раиса дорум, акаи Раис Казан Тежера дорум, имои ҳамон нафарро дорем, қатъи ҳама акамон суҳбат мекунем иншоаллоҳ. Дигар ҳарфи дил додаракай намедонам, шояд дошта бошам, намедонам, бовар кунем. Мумкин дошта бошам, мумкин надошта бошам, барое ки иҷода ҳар яктаи ваёро ман ба номошон сохранить намекунам охир. Шояд ваё рақамҳои моро дошта бошанд. Так, Даврон Шарипов. Охир, бародарои азиз, дуруст нависондӣ ки ҷон Даврон, шӯхӣ ҳам кунед, лекин шӯхӣ аму шӯхӣ мекунанд, гуфти худат ки нависондӣ ки мисол шӯхиро ҳам кунен, аз Худо бутарсен. Ту бо зани шавҳардор шӯхӣ кардан гир, лекин фаромӯш накун ки бо зани ту, бо хоҳари ту боз як номарди дигар шӯхӣ карда. Бале, бародари азиз, дари касере ки гуфтӣ, дарта мекӯбанд. Бале, бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. Бениҳоят дуруст қайд кардӣ, Даврон, додарам, бори дигар хуш омадӣ. Саломат бошӣ, бародари азиз, Даврон, саломат бошӣ, дӯсти азиз. Даврон, бародари азиз, ана дур аз ватан ссылкаи каналша мондай, дароенаку подписаться кунед. Расул Латипов аз беадабон чӣ хеле? Аз беадабон канор будан адаб аст. Аз беадабон канор бурдан адаб аст, будан адаб аст. Аз аҳли адаб сухан шунидан адаб аст. Бале, бародари азиз. Аз беадабон тарки адаб нест адаб, бар беадабон адаб намудан адаб аст. Бале, бародари азиз. Намедонам кадом шоир гуфтагиай, кӣ гуфтагиай, ба хиёлу мовара наметонам. Гуфтагиам ки беадабро ҳар куҷо ёфтӣ бикӯб. Ҳар куҷо ёфтӣ бикӯб. Хай, и хел чӣ хел фаҳмонумтона, и хел ба задан, ҳами ба задан агар чӣ мешуд, мисол ба задан агар гӯем ислоҳ мешуд, ҳами хар феъли рафтораш дига мешуд. Феъли рафтораш дига мешуд, барои ҳамин ба задан намешавад, бародарои азиз. Ба ҳамин сухани хуб, ба гуфтори хуб, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Иншоаллоҳ ба дуои хубу ба нияти нек, иншоаллоҳ, бародаро, ҳамаш хуб мешавад. 2 соату 11 минут. Ина ҳамун нафаре ки ҳамин сухани қабеҳнависон омад, мисол ин қадар мардум да мисол сухани қабеҳнависон, ҳаматонро фалон кардиму, ҳаматонро ин кардим, ҳаматонро вай кардим. Ҳамун нафар агар ҳамин хел ақлу ақидаи инсонӣ медошт, ҳамун суханҳоро намегуфт, бародарои азиз. Ҳамун суханҳоро наменависонданд. Охи, бародаро, хай, аку иш мисол чӣ вай, аку ман намедонам, мисол шояд ҳамин гуна бошад, шояд ҳамин гуна бошад. Сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он Номе ки дар дилҳо марду ҷой мардум дар дилҳои мардум ҷой бувад. Бале, бародари азиз Расул Латипов, агар хато накунам, ҳамин шеърра як маротиб худат нависонда будӣ, ки агар хато накунам, шарҳте ман ба фикрам ҳамина чени мефаҳмидагим, ҳамин шеърра шарҳ дода будам. Шеърра бо интонатсия хон. Мо бо шумоем. Шеърра бо интонатсия хон. Саломат бошӣ, бародари азиз. Бале, дуруст қайд кардем. Бале, бародари азиз, айнак бигӣ доктор. Айнак бигӣ доктор. Шеърра хондум ку: сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест. Зинда он номе ки дар дилҳои мардум ҷой бувад. Айнак бигӣ доктор. Мо бо шумоем. Ман доктор нестам, бародари азиз. Мо бо шумоем, ман доктор нестам. Асос соатай нобути ӯ. Охи, бародари азиз, асос соатам нестай, бародари азиз. Лекин ӯ бародар фикр намекунад, ки фикр ҳамеша ҳамуҷо боша, гӯш кардаиста боша. Лекин бародар, агар гӯш кардаиста бошӣ, ҳами худат як фикр кӣ, ки як фикре кӣ, ки ин умри инсонӣ, ҳами умра Худованд додайта, кӯшиш кун, ба як сухани қабеҳ як нафарра дашном накун, як нафарра як сухани қабеҳ нанависон. Кӯшиш кун, як нафарра як сухани хуб нависон, ки як нафар аз ту наранҷа, бародари азиз. Мо ба ин суханҳои ту роҳафтода нестем, бародари азизу. Лекин прежде чем як сухана менависонӣ, хуб фикр кун, бародари азиз, ки чӣ нависондестӣ, чӣ нависондестӣ. Хуб фикр кун, бародари азиз. Худованд ақл додай, ҳама ақла хуб истифода бар, ба роҳи рост истифодааш бар, бародари азиз. Ба роҳи рост истифодааш ки бурдӣ, ҳеҷ вақт ин сухани қабеҳро ту намехезӣ, наменависонӣ, бародари азиз. Ҳозир так дальше фею нависонда, ки пушти парда ридоқ нависонда. Иҷа фею нависонда, ки салом, сад салом, бародар, созен казан апай апа, созен, хубен, шабо бахайр. Ва алайкум ассалом, фею, хуш омаден, зинда бошен. Алҳамдулилло, хуб ҳастем. Шумо созен, тенҷен? Так, Ҷомӣ Муродов, ҳозир ҳама доно, ҳеҷ каса гап зада намешавад. Охир ҳамун доногӣ, агар ҳамун доногии ҳавай дашномкунӣ боша, ман дар ҳамун доногии ҳамихели инсон, ман дар ҳамун доногӣ дар рӯи ҳамихели инсон туф кардам, бародари азиз. Агар доногӣ ҳамин боша, ки доногию ақлу ҳамин ақидаи ҳавай боша, ман дар рӯи ҳамин хели инсон туф кардам, бародари азиз. Дар ҳамин хели гуна инсон ҳамин гуфтию гапҳо, ки ҳам дар ҳамин пеши мешуд, ҳамин ахтуф мекардам дар ҳамин рӯи ҳамин хели гуна инсон. Бовар кунӣ, бародар, да, дар ҳамин хели доногӣ, ҳамин доногӣ боша, ки ман хезм, доногӣ кунам, як нафарро ахорат кунам, дашном кунам, як сухани қабеҳ гӯм, ҳамин доногия, бародари азиз? Субҳоналлоҳ. Саломат бошед, бародари азиз, зинда бошен. Ҳами агар ҳамун сухани хуба нафаҳма, ҳами хар аз харгала мона мегӯянд, ёло думуш мерезад. Барои ҳамин ҳами хар фақат ҳамун харгала харгаларо, ҳамун харигалиша мекунад, рафтан мегирад. Вай агар ҳамин корро накунад, ёло думуш мерезад. Вай адреналин гӯем, адреналин намерасашона. Худо аҳамиятшон нате, вай беномусуша. Ман намедонам, ба чӣ мақсади хеле корҳоро мекунанд, Худо. Машааллоҳ, субҳоналлоҳ. Ина бо омадам. Комил, хуш омадӣ, бародари азиз. Саломат бошед, дӯстои азиз. 10 нафарен дар ҳами пахши мустақим. 10 нафаре, бародари азиз. Раҳмати калон, ки Казан ТЖ-ра дастгирӣ мекунен. Канали ҳами модари азиза, канали ҳами худои моро дастгирӣ мекунен. Миннатдорем ҳаматон, дӯстои азиз. Ба ҳама шаби хуш. Бале, бародари азиз, Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошаву зиндаву саломат бошену ҳамеша сарбаланд бошен, бародари азиз. Ҳамеша кӯшиш кунен, ки дили як бародартона, дили модару падартона кӯшиш кунен, аввал дили падару модартона наранҷонед. Аз ҳама хуб кӯшиш кунен, ки ба гапи падару модартон кунен. Иншоаллоҳ, ягон падару модар ба бадии фарзанд намекунад. Вақте ки насиҳат мекунад падару модар, гӯш кунед ба насиҳати падару модар. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, вақте ки мо гапи падару модарро гӯш кардем, агар, бародарои азиз, ҳамун падару модар як сухани ҳастай, ман намегӯм, ки нестай, ҳастай ҳами хели нафаре, ки ягон совети, гӯем, фасод метиҳад. Ҳастай ин гуна нафарҳо, ҳастай, гӯем, ҳамин хел тарбия дидагиай, фарзандша ҳамин тарбияро метиҳад. Лекин агар фарзанди ҳамин гуна инсон бошӣ, ҳамун падару модар, вақте ки диди ҳамун падар ҳамин сухана мега ё ки модар ҳамин сухана мега, ҳамин сухан, гӯем, ягон залале мерасонад, гӯ модарта, мисол, шарм надор, гӯ, мисол, ки ҳатто, гӯем, ба сухани хуб гӯ, ки модар ё ки падар, наранҷ, ҳамин кори шумо нодуруст аст, ҳамин кортона накунед. Шумо бояд моро насиҳат кунед, шумо бояд моро ба роҳи рост чӣ кунед, насиҳат кунед, на ин ки ба роҳи бад. Ман дидагиам, ба чашмам дидагиам, шоҳиди ҳамин корҳо ҳастам. Якем ин нафарҳо гузаштагӣ ҳастанд, нафарҳое ки фарзандошонро ҳамин хел, ҳамин гуна роҳҳода, роҳҳои бадда, гӯем, чӣ мекарданд, насиҳатшон, гӯем, ҳамин хелӣ буд, ҳамин роҳҳои бадда мегуфтанд. Ҳамин қадар кӯшиш мекардам, ҳамин қадар мегуфтум, лекин охир ҳамин гуфтесам ку, бахшиши гапа мегӯм, Худованд раҳмату мағфираташ кунад, ҷоша ҷаннат кунаву, лекин ҳамин феълу рафторро доштанд, фарзандошонам то ҳамин ҳол ҳамин феълу рафтори ҳамонҳоро гирифтагӣ ҳастанд. Ҳамин қадар мегуфтем, лекин вақте ки луқмаи ҳалол хӯрдӣ, дар кори ҳаром ки рафтӣ, кори фасода ки кардӣ, ин ба андак ислоҳ намешӣ, ба андак мандак, гӯем, ислоҳ шудан наметавонӣ. Барои ҳамин ақле ки Худованд ба мо додагиай, бояд он ақла не только ба манфиати худ кор фармоем, бародари азиз, коре кунем, ки ҳам дар ҷомеа фоидае биёрад, ҳам дар мо фоидае расад. Худованд нигаҳбонтон, бародари азиз. Ман пахши мустақима қатъ мекунам.